эҳтимол меравад, ки охири моҳи апрел сокинони вилояти Соғ бар зидди бемории сироятии коронавирус аз ваксинатсия гузаранд. Барои гузаштан аз ваксинатсия корҳои омодагӣ аз ҷониби филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Соғ хуб ба роҳ монда шудааст. пас аз 2 рӯзи дигар наздик 10 нафар мутахассисони соҳаи эпидемиологӣ ба пойтахти кишвар шаҳри Душанбе сафар намуда дарси омӯзишӣ мегузаранд. ҳадафи он пайдо намудани таҷрибаи имкунӣ бар зидди бемории COVID-19 ва омода кардани ваксинаторҳо ба ҳисоб меравад. мо дар хона яхдони маркази иммунизатсияи вилояти Соғ қарор дорем, ки масоҳати умумии он дар як хона яхдон беш аз 30 метри квадратиро ташкил медиҳад. вақте вояҳои ваксина ворид мешавад, ба инҷо маҳфуз нигоҳ дошта мешавад ва дар марҳилаи аввал тамоми аҳолии вилоят аз эм мегузаранд. Санаи 29 оғоз мегардад омӯзишҳо дар сатҳи вилоят. яъне мутахассисо аз марказҳои назорати давлати сентри эпидемиологӣ, аз тарафи роҳбарони катсир, шаҳрнояҳо ва марказҳои иммунопрофилактика иштирок менамоянд. Аз санаи 31 март то 5 марта оиди иммунизатсия дар сатҳи шаҳру нояҳо мешавад ва пас аз он ба ҳама ваксинатороне, ки бо ин ваксина бояд иммунизатсия кунанд, ваҳоям омӯзиш мегузаранд, то ки ваксинаторо шаҳодатнома оиди иҷозати барои иммунизатсия кардан соҳиб нашаванд, ваҳо ҳақ надоранд, ки иммунизатсия кунанд. баъди омода шудани ваксинаторон, яъне ҳамшираҳои тиббие, ки эм мекунанд, соҳиби сертификат ё худ иҷозатнома мегарданд. эҳтимол санаи 22 апрел ваксинатсияи коронавирус тариқи воии AstraZeneca оғоз карда шавад. дар ин бора мутахассисони филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии иммунопрофилактика дар вилояти Соғ иттилоъ медиҳанд. ҳоло корҳои омӯзишӣ аз санаи 26 март дар сатҳи ҷумҳуриявӣ оғоз карда мешавад. иммунизация гирандагон дар вилоят дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 3 гурӯҳ тақсим карда шудагӣ, ба 3 марҳила. марҳилаи якум иммунизация мегиранд ҳамаи кормандони тиб аз сарвараш сар карда то коргорои хоҷагидорӣ. дуюм ин ҳамин гурӯҳи марҳилаи якум медорад аҳолии синни солашон аз 60 боло мард ва зан. боз ҳамин марҳилаи якум медорад шахсони гирифтори бемориҳои ҳамрадиф. ин бемории диабети қанд, гепатитҳои вирусӣ, фишорбаландии шараёнӣ, ишемияи дил ва саратон. синни солашон аз 20 то 49 сола. ин масъала мо тамоми шаҳру ноҳияҳо мувофиқи бархиёнома, ки аз раёсати тандурустӣ ҳамин тав ворид равона карда шуда буд, рӯйхат тартиб дода шуд. рӯйхат хатман тартиб додан дар кор, чунки одамо мумкин пага гуфт, ки ман иммунизатсия нагирифтам ё ман аз иммунизатсия мондам. барои ҳамин рӯйхат хатман бо нишондодани ному насаб, санаи таваллуд ва ҷои истиқомат, ҷои кор истиқомат нависта. ваксинаи AstraZeneca ба Тоҷикистон аз ҷониби Ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ройгон ворид карда шудааст. шумораи он 192 000 вояро ташкил медиҳад. дар Тоҷикистон оғози моҳи март аз шаҳри Деҳлии Ҳиндустон ин вояҳо ворид карда шудааст. AstraZeneca истеҳсоли кишвари Бритониё ва Шветсия мебошад. дар марҳилаи аввал сокинони осебпазири вилоят, кормандони соҳаи тандурустӣ аз ваксинатсия мегузаранд. умуман чӣ тайёрӣ ҳозир бад не. мо омода ҳастем, ки имрӯз ҳамин рӯз ваксина ворид шавад. марҳилаи якума чӣ кунем гузарондан ба қариб 1300 нафар бояд омӯзиш гузаранд дар 18 шаҳру ноҳияи вилоят. оиди гузарондани иммунизатсия зидди беморӣ ҳамширои тиб, ки иммунизатсия мекунанд, бригада мешавад. ҳар як бригада ба духтур, иммунизатсия кунанда ва ба хайлгиранда 3 нафар ин бригадаи тиббӣ ташкил мекунад, ки бояд ки чӣ ҳамон хел корбарӣ шавад. ино мо омода мебинем, бояд ки ин корро ба анҷом расонем. дар марҳилаи аввали иммунизатсия бар зидди коронавирус дар вилояти Соғ 236 655 нафар ба рӯйхат гирифта шуданд. ин гурӯҳи сокинон, ки бештарашон кормандони соҳаи тиб ва аз 60 сола боло ҳастанд, эм карда мешаванд. вилояти Соғ аз рӯи нақши пешбинишуда эҳтимол меравад баъди санаи 20 апрел расман иммунизатсия дар вилояти Соғ оғоз карда шавад. ҳоло 2 рӯз мешавад, ки иммунизатсия бар зидди коронавирус дар шаҳри Душанбе шурӯъ гардидааст, ки натиҷаҳои он хуб арзёбӣ карда мешавад.
гузурши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.